вазорати дифои Русия эълон кард, ки 3 афсари рус дар заду хурде бо ҷангҷӯён дар Сурия кушта шудааст. номи яке аз онҳо бар расонаҳо маълум гаштааст ва гуфта мешавад, ки ӯ зодаи Тоҷикистон мебошад. ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ ин мавзӯъро пайгирӣ кард ва ҳоло омодаи суҳбат аст бо мо дар студия. хуб, салом Мумин, ва бигӯ, ки чӣ ҷузъиёте дар бораи ин афсар то ҳол пайдо шуд? бале шаҳло, як афсари вазорати мудофиаи Русия ки ҳамроҳи ду низомии дигар дар минтақаи Дайр аз-Зори Сурия дар моҳи феврал кушта шуд, зодаи Тоҷикистон будааст. аз ӯ Суҳроб Каримов ном мебаранд, ки 35 сол дошт. аввал дар пойгоҳи 201 дар Тоҷикистон хидмат мекард ва баъдан ба Русия рафта буд. расонаҳои Русия шаҳло навиштанд, ки ӯ забони арабиро хуб медонист ва ба маъмурияте дар Дайр аз-Зори Сурия қарор дошт. вазорати мудофиаи Русия рӯзи 25 марти имсол ҳалокати Суҳроб Каримов ва ду низомии дигари русро дар Сурия тасдиқ кард. мақомот гуфтанд 3 нафар моҳи феврали имсол дар муҳосираи террористон дар Сурия афтода ва кушта шуданд. хуб, тафсилоти дар кадом шароит кушта шудани Суҳроб Каримов чӣ гуна аст? дар ин бора чизе медонӣ? бубинед шаҳло, матбуоти Русия бо такя ба қавли мақомоти вазорати дифоъ навиштанд, ки Суҳроб Каримов ва ҳамроҳонаш барои расондани кӯмаки башардӯстона дар Дайр аз-Зори Сурия қарор доштанд. нашрияи Российская газета навишт, ки онҳо ҳангоми бозгашт дар иҳотаи ҷангҷӯён афтода пас аз даргирӣ ғайб заданд. айни замон ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, ки дар ҳамлаҳои худи сарбозони Русия дар Сурия ба мавқеъҳои тундравон садҳо ғайринизомиён ҳам кушта шудаанд. ба навиштаи матбуот, Каримов бори охир рӯзи 22 феврали имсол ба хонаводааш занг зада будааст. чанд рӯз баъд аз вазорати дифоъи Русия ба хонаводаи Каримов, ки дар Русия қарор доранд, занг зада аз онҳо хостанд, ки бояд озмоиши ДНК бисупоранд, зеро дар натиҷаи он ҳамла ба мошини Каримову ҳамроҳонаш танҳо пораҳои ҷасадро пайдо кардаанд. ҳамчунин бахши русии BBC навишт, ки Суҳроб Каримов тобистони соли 2018 ба Сурия рафта буд. пайвандонаш ба ин расона гуфтанд, сафари хидматии бори аввали ӯ 8-9 моҳ давом кардааст. хуб, аз Тоҷикистон дар бораи ӯ чӣ маълумоте ба даст омад? шаҳло, аз рӯи маълумотҳое ки дастрас шуд, Суҳроб аз овони ҷавонӣ барои артиши Русия кор мекард ва ҳатто шаҳрвандии ин кишварро дошт. ӯ хатмкардаи донишгоҳи ҳарбии Маскав низ будааст. номаш ҳанӯз замони кораш дар Тоҷикистон расонаӣ шуда буд, яъне дар пойгоҳи Русия вақте кор мекард. Красная звезда нашрияи вазорати мудофиаи Русия соли 2010 навиштааст, ки Суҳроб Каримов кӯдаки 8-солаи тоҷик Беҳрӯз Рӯзиевро аз сӯхтор дар Душанбе наҷот дод. чанде аз кормандони пешини пойгоҳи низомии Русия дар Тоҷикистон ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки Суҳроб Каримовро мешинохтанд ва ӯро дар ин пойгоҳ русҳо эҳтиром мекарданд. хуб, сипос Мумин барои суҳбати фарогир.